салом дӯстони навкорони ман. Чун одатан агар ба мо такси лозим шавад, мо онро тариқи хусусан дар Хуҷанд тариқи телефон занг мезананд. Инчунин вақтҳои охир албатта истифода мебаранд аз замимаҳои мобилӣ, яъне приложенияҳо барои гӯем истифодаи хизматрасонии такси. Ва имрӯз мо бо ҳам онҳоро дар кор мебинем ва фарқияти гӯем нархи онҳоро бо ҳам месанҷем. Албатта ин навори тиҷорӣ ё ки рекламавӣ нест ва айни ҳол мо намедонем кадоми онҳо гӯем пешсаф мегарданд. Ва агар дар истифодабарии замимае шояд ба ягон гӯем нофаҳмӣ ё ягон норасогӣ камбудӣ дучор шудем, аз маъмурияти хадамоти он такси ё замима манзарат мепурсем. Инак чун намеша? Дар аввал чун огоҳ шудем аз замимаи сравни такси, хостем онро тест кунем ва фаҳмем ки оё ин замима таксиҳои Тоҷикистон хусусан шаҳри Хуҷандро дастгирӣ мекарда бошад ё не. Мутаассифона баъди кӯшишҳои мо ба натиҷае нарасидем ва идома додем ҳар як замимаро гӯем дастӣ худамон санҷида бошем. Инак оғоз мекунем аз замимаи Максим, такси Максим. Чун ҳангоми фармоиши такси аз он истифода мебаранд, чун барои хатсайри даруни шаҳрӣ, беруни шаҳрӣ ва аз ин ҳисоб мо 4 хатсайр яъне маршрутро интихоб кардем, яъне ҳам даруни шаҳр, ҳам назди шаҳр, ҳам берун аз шаҳр ва натиҷаи замимаи Максим, яъне қараш арзиши роҳгиро аз замимаи Максим барои ин хатсайрҳо. Инак барои гӯем ориентир мо истифода кардем аз кохи матбуоти шаҳри Хуҷанд то дигар нуқтаҳо. Барои мисол Панҷшанбе, истгоҳи роҳи оҳанӣ Хуҷанд, яке аз мавзеъҳои Кони Бодом, ва то худи Душанбе, кохи Наврӯз. Инак мо ҳоло бо натиҷаи арзиши такси Максим огаҳ шудем ва онро бо дигар замима муқоиса хоҳем кард. Дуюм замима ки мо онро дар Play Market дарёфт намудем, ин такси 2424 буд. Чун барномаро зеркаш кардем, яъне установка кардем, регистратсия кардем, ана мисол нуқтаи
аввалинро интихоб кардем ва баъди он ба гӯем чунин мушкиле дучор шудем. чун соединение нест, айни ҳол мо намефаҳмем ки нуқсон дар чӣ бошад. Интернет пайваст, фаъол аст ва агар мо чӣ хатогӣ дар ин гӯем насби барнома шояд шуда бошад, ки маъзарат мепурсем, лекин ин барнома ба шартҳои мо ҷавоб дода наметавонад. айни ҳол шояд дар оянда ҳатман ки ислоҳ шавад. замимаи сеюми мо ин рахш такси. Инак чун замимаро мо насб кардем, ҳангоми регистратсия ба камтар гӯем душворӣ дучор шудем, чун смс дер омад. баъди оне ки насбҳо гузашт, регистратсия гузашт, оғоз кардем ва инак натиҷаҳои замимаи рахш такси ва онро муқоиса мекунем бо натиҷаҳои такси максим. ба ҳар ҳол интихоб албатта аз истифодабаранда, яъне аз шумо аст. дар коммент метавонед нависед шумо аз кадом хадамот истифода мебаред, умуман истифода мебаред аз замима ё то ҳол гӯем тариқи телефон фармоиш медиҳед. хуб, ин буд камтар абзори мо оиди се замимаи асосӣ ки ҳоло дар хуҷанд гӯем истифода карда мешавад. албатта то ҳол гӯем истифода аз телефон шояд осонтар бошад, лекин агар мо хоҳем ки нуқтаи худро дақиқтар кунем ва нархро дақиқтар кунем, албатта замима хеле муфид мебошад. чун ҳозир дидем кадом замима албатта ғолиб шуд. инро албатта вақт ва истифодабаранда муайян мекунанд. аз хизматрасониҳои таксӣ тариқи замимаҳо истифода баред. роҳи сафед дӯстон.